салом дӯстони футбол, як рӯзи зебои ҷоми Аврупо пушти сар шуд ва дар он ду дастаи ғолиб ки ба марҳилаи охири мусобиқа рӯй ёфтанд маълум гардид. Испания ва Италия рақибони худро дар як чорфинал шикаст дода акнун бо ҳам рӯбарӯ меоянд. Ин ду тим қариб дар ҳамаи мусобиқаҳои бонуфуз бо ҳам рақобат карданд. Дар ин ҷоми Аврупо ҳам бозии онҳоро мушоҳида мекунем ки ин аллакай классикаи футбол аст. Бозии якум миёни Испания ва Швейтсария дар вақти асосӣ ғолибро муайян накард, аммо афсонаи асосии ҷоми Аврупо дар ҳамин ҷо ба охир расид. Швейтсария чун шикастхӯрдаҳои пирӯз мусобиқаро тарк кард. Онҳо чемпиони ҷаҳонро аз идомаи мусобиқа маҳрум намуданд. Бо Испания як нафар кам бозиро ба серияи пеналти расонинданд, аммо дар иҷрои зарбаи дуруст дигар қувват надоштанд. Швейтсария бо шуҷоати худ Венгерияро аз қалби мухлисон берун карда рутбаи беҳтарин тими мусобиқаро соҳиб гардид. Дарвозабони онҳо Ян Зомер бо сейфҳои бешумори худ дар дилу дидаҳо ҷо шуд. Испания бошад бадтарин бозии худро дар ҷоми Аврупо баргузор кард. Дар ду бозии қаблӣ ба дарвозаи рақибон голборон карда лимити онҳо ба охир расида бошад ки имрӯз аз имкониятҳои бениҳоят зиёд истифода набурданд. Бо ин аҳвол Испания бар муқобили Италия оҷизу нотавон хоҳад монд. Тамом, дар бораи бозии Испания ва Швейтсария чизе намегӯем. Танҳо ба бозии Италия ва Белгия истода мегузарем ки онро финали бармаҳал унвон карданд. ғайр аз ин хабарҳои дигарам ҳастанд ки донистани ӯ барои ҳар як мухлиси футбол шарт ва зарур аст. Дар ягон ҷо баъз ушнед мо бошад сар мекунем. шаби гузашта мо финали ҷоми Аврупоро тамошо кардем. Рақобати Белгия ва Италия бешубҳа ба финал баробар буд. Дастаи рақами 1 дар рейтинги ҷаҳонӣ аз тиме ки дар ин мусобиқа беҳтарин арзёбӣ мешавад бо ҳисоби 2-1 мағлуб гардид. ҳамаи голҳои ин бозӣ дар тайми якум ба қайд гирифта шуд ки муаллифонаш Барелла, Инсини ва Лукаку мебошанд. Дар ҷоми Аврупо дастҳое ки бо такя ба дифоъ бозӣ доранд 1-1 аз саф афтида истоданд. Белгия бо ин ҳайати тиллоии худ бо усули автобус бозӣ мекард ки ниҳоят онҳоро Италия ҷазо дод. насли бозингарони сарчиншуда ва тими рақами 1 дунёро ба муаллими тарбияи ҷисмонӣ дар симои Вилмотс ва Мартинес бовар кардан ин худ ҷиноят аст. Белгия 4 сол пеш дар мусобиқаи калон имкон дошт чемпион шавад ба шарте ки ягон мутахассиси немис ё италиянс бо онҳо тамрин медод. бо насли тиллоии Белгия имрӯз мо хайру хуш кардем. Онҳо ягон медали тилло нагирифта ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтанд. муҳим будани нақши мураббӣ дар футболи замонавӣ дар симои Роберто Марчини баръало дида мешавад. Дар Россия бо дастаи Зенит 1 сол кор карда натиҷае нишон надод, аммо дар Италия касе аз ӯ шубҳа накард. Аврупоиҳо Россияро мисли Қатар медонанд ки футболбозону мураббиён барои пулкоркунӣ меоянд. Марчини ҳам 1 сол дар Россия халтура зад ва ба ватанаш баргашта тими миллиро ба ин баровард. зеро роҳбарии Италия дар 32 бозӣ ба мағлубият рӯбарӯ намегардад ва 13 бозиро пай ҳам бо ҳисоби 36-2 бурд карданд. ҷуфти ҳимоятгарони солхӯрдаи Италия Келини ва Банучи дар ҷоми Аврупо аз ҳама боваринок ва устувор мебошанд. ин ҳам дар ҳоле ки Италия ягон ҳамлагари соз надорад. Иммобиле дар бозӣ бо Белгия танҳо бо ин рафтораш дар хотир монд. дар ҷаримагоҳ худро чунин вонамуд мекард ки гӯё пояш шикастааст, аммо вақте фаҳмид ки ҳамдастагони ӯ гол заданд дарҳол аз ҷои худ бархоста ба табрики онҳо шитоб кард. агар Италия дар ҷоми Аврупо чемпион шуда мехоҳад бояд ҳамлагарони ҳақиқиро ба майдон барорад. баъдии кор дар он аст ки аз ҳама бозингари асосии онҳо Спинатсола ҷароҳати вазнин бардошт ва ҷоми Аврупо барои ӯ ба охир расид. бар муқобили Испания ин талафот ҳис мегардад. акнун ба саволе ки чанд вақт боз ба мо медиҳам мехоҳем ҷавоб гӯем. имсол ба кӣ туби тиллоиро додан мумкин аст? Канте бозингари хуб аст ва инсони наҷиб мебошад, аммо барои 2-3 бозии баробар дар Лигаи чемпионҳо ва ҷои чорум дар Премер Лига ӯ дар марҳилаи яккашфинали Евро шикаст хӯрдан фикр намекунам ки арзанда бошад. Кевин Де Брюйне ҳам имшаб имконияти худро аз даст дод ва умуман дар ин мавсим ӯро ҷароҳатҳо азоб доданд. ин сабаб гардид ки Сити бозии худро бе ӯ бар роҳ монад ва дар ҳақиқатам натиҷаи хуб нишон дода серияи ғалабаҳои худро ба қайд гирифт. ҳамин ки Де Брюйне баргашт, Гвардиола стили бозиро тағйир дод ва дар финали Лигаи чемпионҳо мағлуб гардид. дар бозии имшабам Де Брюйне фоидаовар набуд ва сабаби инам ҷароҳат мебошад ки ҳанӯз шифо наёфтааст. танҳо 2 нафари дигар мемонад Левандовски ва Месси. барои мавсими соли гузашта агар ба ҳамлагари Бавария ин ҷоизаро диҳанд саволе ба вуҷуд намеояд, аммо дар ин мавсим фақат чемпионати Германияро ба ҳисоб гирифта ба Левандовски супоридани туби тиллоӣ
баҳсу зиёдро ба вуҷуд меорад. Месси бо 30 голу 9 ассист ки аз мавсимҳои қаблияш хеле камтар асту дар Европа нишондиҳандаи дуюм ба туби тиллоӣ даъвогар шуда наметавонад. Аммо агар дар Копа Америка бо Аргентина чемпион шавад, имкониятҳояш зиёдтар мегардад. Мабодо Бразилия дар ин мусобиқа чуноне ки 99% экспертҳо пешгӯӣ мекунанд қаҳрамон шаванд, туби тиллоӣ бесоиб мемонад. Ягон нафар ба ин ҷоиза арзанда буда наметавонад. Дар саҳифаи расмии Твиттери Реал пост карданд ки Лионел Месси ба сафи онҳо пайваст. Ҳарчанд Реали асосӣ ҳам набошад, эълон намуд ки бо футболбози аргентинӣ шартнома бастаанд. Лео Месси агенти озод шудааст ва ҳар лаҳза метавонад ба ягон дастаи дигар гузарад. Барселона дар мавриди тамдид кардани шартномаи нав бо капитани худ ба мушкилӣ дучор шуд ва аз эҳтимол дур нест ки ӯ дастаи худро иваз намояд. Аммо касе ба гӯшаи хаёлаш оварда наметавонад ки Месси ба дастаи Реал Мадрид гузарад. Дар Твиттери клуби футболи Реал Солт Лейк ки дар чемпионати Америка баромад мекунад, чунин пости шӯхиомез пайдо шуд. Як рӯз пеш дар барномаи наве ки бозингарон тавассути он кор ҷустуҷӯ мекунанд, эълони Месси ҳам баромад. Дар он ҷо қайд гардидааст ки футболбози аргентинӣ чунин ҳунарҳо дорад: фиреб дода гузаштани ҳимоятгарон, дар майдон гашту гузор кардан, анҷом додани пасҳои головар, гол задан, иҷро кардани зарбаҳои ҷаримавӣ. Дар эълон махсусан зикр шудааст ки бозингар 20 соли таҷрибаи корӣ дорад ва барои соҳиб шудани ҷоми Испания кӯмак карда метавонад ва агар кораш омад кунад, ҷоми гӯшлақаи Лигаи чемпионҳоро ба камном меорад. Ин эълон махсусан барои ҷалб кардани таваҷҷӯҳи дастаи Барселона равона шудааст ки мухлисон онро эҷод карданд. Аммо ба таври ҷиддӣ гӯям, агар ПСЖ ҳамин рӯз барои аз роҳ задани Месси кори худро оғоз кардааст. Ба иттилои маҷаллаи AS Париж ба Месси маблағи хеле зиёд пешниҳод карда кафолат додааст ки дар дастаи Париж ӯ ба ягон хел мушкилӣ рӯбарӯ намегардад. Месси ҳам ба онҳо ҷавоби рад дода гуфтааст ки каме интизор шаванд. Дар Париж ҳам ба ин розӣ шуданд ва то анҷом ёфтани Копа Америка ӯро саросима намекунанд. Дар ин муддат маълум мегардад ки даводави Барселона чӣ натиҷа медиҳад. Акнун Месси имтиҳон мешавад ки то чӣ андоза пулро нағз мебинад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.